чуноне ки Давлатбек Шорухов сокини ноҳияи Рӯшон дар мақолаи худ Шоҳнаими Карим ягона ва охирин бадахшии ватанфурӯш овардааст, Шоҳнаими Карим ягона бадахшие ҳаст ки дар ҷабҳаи ифротиҳо ватанро мефурӯшад. ин ҳақиқати мутлақ аст, вале хабаре ки бисёр нороҳаткунанда мебошад, ин таъин шудани Кузов бо лақаби Шоҳнаим ба ҳайси муовини раиси разилтарин ҳизб ташкилоти террористии экстремистии собиқ ҳизби наҳзати исломӣ мебошад. мо як гурӯҳ бадахшиҳои муқими Америка ва Аврупо ки ба хати миллии давлатдорӣ вафодорем, таъини Кузовро ба сифати муовини раиси ташкилоти террористии экстремистии собиқ ҳизби наҳзати исломӣ маҳкум мекунем. Кузов ҳуқуқи маънавӣ надорад ки дар ин гуна созмонҳое ки ба тафаккури миллӣ ва ҷаҳонбинии дунявии мардуми Бадахшон мухолифат дорад, намояндагӣ кунад. фирори хонаводагии худро барои дарёфти қути лоямуд наметавон муборизаи сиёсӣ номид.